ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз мо дар канали модар теҷе котлет бо картошка тайёр мекунем. наворҳои мо аз тоҷикистон мебошад. дӯстони азиз, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. раҳмат барои тамошо. ба мо лозим мешавад 4 дона картошка, 1 дона тухм, 3 дона пиёз, 3 пиёла орз, зира, намак, мурч мувофиқи таб меандозед, чӣ хеле ки мехоҳед. кабутӣ ва шавелро низ барои даруни картошка ва ороишаш истифода мебарем. картошкаро аз турктарошак мегузаронем. пиёзро майда реза мекунем. ман бо пиёз кима карда истодам. кабудиро майда реза мекунем. 1 дона тухмро низ ҳамроҳ мекунем. баъд ордро ҳамроҳ карда якҷоя мекунем. мурч, қаламфур, намак, чизе ки мехоҳед мувофиқи таб якҷоя кунед. дӯстони азиз, бо ҳамин тавр котлетамонро омода мекунем. қариб омода шуда истодааст. در اینجا کاتلت های ما قریب تیار شد.
کتلت ما تیار شد. اشتهای طعام با ما باشید و با کانال ما آبونه شوید دوستان عزیز.